ман конкретный палавонай. Я бародарон, беҳтарин палавони бародари мо Абубакр додараш меҳмон хуш омадӣ. Худовандо арвоҳи бобату шод кунад, чашми душманои худат кур шавад. Ҳоҷи Хушбаҳолов Самиаллоҳ панҷумин пангирдан паҳлавон будай. Ҳарифиё беҳтарин паҳлавони ноҳияи овозадори Муминобод Самиҷон якта телевизори калони 32 размер. Ҳоҷи Машраб Раҳмонов Рӯдакӣ Сами Муминобод. Худо ҳар тона ову иқбол кунад. Аллоҳу акбар. Фазлин Амиршоев довар шуд. Мана Фазлинҷон Шерали! Оҳ, Шерали номша фамилияги хушонайди. Ана имрӯз шумо Шерали дар майдон мебинед. Ана нафар байни ҳар душанба. Boshqa olishlaring aka olishmayman bilan. Ey, Шералибой! 2000 сомонӣ як телевизоре ки Ӯзбекистон нағз мебинам. 1500 сомонӣ тоҷикӣ дигар нархи телевизор. Ҳазратам, шумо ӯзбекиро нағз медонед, ӯзбекка дифоъ. Шералиҷон, мо ҳамиро эълон кардем. Ҳамин Шерали ӯзбекистонӣ гуфтасай ки ҳамин камтар ай беғарзи ҳамин хайгӯи меҳмон ай маҷбурӣ рӯбай кихти мегиру мега. Ҳамин ҳамин ака Анвар мега ма ҳамин кихти намегиру мега. Комрон мега мегирум хати. Комрон ҳо. Меша. Комрон меша. Шерали палавон, палавони овозадори Ӯзбекистон меҳмонҷон хушкалибсилар нури дида тоҷи сар Комрон Карликов. Ҳозир мемонем ҳамаша садра. Йон 2001 телевизор. Қабулай. 2000 4000 сомон як телевизор. Қабулай. Bular O'zbekiston, Tojikiston Sherali. Usmon Ayvaz Tojikiston, Riyos O'zbekiston. Ya palvonlar kalonday, Sherbachchoy Kangirdi Elotoni. Vanj Tojikiston, O'zbekiston. 2000 як телевизор. Anvar Oyu. Oymatov. Довар. Бародари мо айносе ки байни Комрон Карликову Шерали Ӯзбекистон номда буд, ай номи акаи Кароматулло 2000 сомоне ки моду, ай номи акаи Кароматулло. Хуш ба ҳолот акаи Кароматулло як телевизор ай номи соҳибони майдон буд. Байни Комрону Шерали Ӯзбекистонӣ. Ҳамон асбе ки барои паҳлавон Имомназар Имом Ризо Қурбонов ки Қурбонов Анварзода туҳфа кардагӣ байн биёрам аспа. Najmiddin, Najmiddin хоҳиш мекунем аммо аспа поён биёрен. Акай Najmiddin, аспа поён биги биё. Акай Najmiddin. Меҳмонон, ҳалол, ҳалол, е хуш ба ҳолат, палвон бача. Бародаро.